Данғара. Дӯстони азиз, ман ҳозир дар Данғара ҳастам. Салом дӯстони азиз, ман дар ин чойхона. Раҳмат апаҷон, худо нигоҳбонтон бошад. Раҳмат. Дӯстони азиз, дар ин чойхона вақте ки ман баромадам ба ин чойхона хеле хирсанд будам. Ана чойхонаи Раҳмонӣ дар шаҳри Данғара баромадам, хеле хирсанд будам. Ине ки вақте ки поён фуромадам, хеле ғамгин шидам. Рости гап, хеле ғамгин шидам. баъзе фарзандоро садқаи модар кунад, як модаре ки дар ин ҷо кор мекунад, нахост ки мо номи ӯро гӯем, нахост ки мо номери телефони вай монем. ду фарзанд дора ки якташ аллакай зан дора, дуюмаш безан аст, 7 сол шудааст. дар шаҳри Россия зиндагӣ мекунанд. як бор модара хабар намегиранд ва ба модар занг намезананд. ин модар аз шаҳри Данғара, аз наздикии хонаи ҷаноб будаст. дар ҳамин минтақа кор мекунад. ду фарзанд, ду писар бача дорад ки Россияда кор мекунанд, зиндагӣ мекунанд. ҳамин модар як бор намепурсанд. падаршон ҳамуҷа дар ҳамун Россия қадшон будааст, номри ҳамин модарам медонистааст ва ё як бор занг назаданд. ман гуфтам ки модара ки мехоҳед ки воситаи мо ба ҳамин фарзандои беномусат салом фиристонӣ, ё ки бугӯй ки ту ба занг зананд, тарсид ки шояд ки онҳо маро дашном диҳанд, шояд ки онҳо оқи и дунё кунанд. валлоҳӣ мега шояд ки дига наёянд, бигӯянд валлоҳӣ дига Тоҷикистон намеоям. модар ҳам хеле тарсони шудааст ки метарсад фарзандоро ҳатто суроғ кунад, ки фарзандон мара оқи дунё мекунанд гуфта. агар ҳамин навораш бардорро шумо тамошо кардаиста бошед, паҳн кунед ки ҳамун беномусо бубинанд модараш дар ҳамин ҷо ҳол мешавад. ман ба ӯ хотири ин бародара беномус гуфтаистам ки як бор нахош шумо натавонед як бор модара занг занед. як бор майлаш на пултон дар кор нест, чистон дар кор нест, як бор занг. то ҳол мега 7 сол шуда занг назадем. фақат ба падарашон ҳамсӯҳбат мешаванд, ба зани падарашон боз ҳамсӯҳбат мешаванд. мегӯянд ки якташ занг гирифтааст аллакай, дуюмаш не. ва ё доим падарашон мегӯяд ки ба модарашон занг занед, бона мекофтиянд ки модарам ин хеле телефон надорад, ӯ хеле телефон надорад. модараш фақат интизор аст, як телефони Nokia дорад дар дасташ. интизор аст ки кай ин ду фарзанди бераҳм занг зананд. пурсидам ки модар вақте ки фарзандатон занг зад чӣ мегӯяд? гуфт танҳо мехоҳам ки пурсам чӣ хел ҳастем бачаҷон, саломатиётон хуб аст? ҳамин қадшаст. дуо мекунем ки худованд меҳри модариро дар дили ин ду фарзанди беҳрам андозаду ин ду фарзанд ба модараш занг занад, аз аҳволи модараш пурсад. барои модараш ягон чиз дига дар кор нест, танҳо як занги шуморо интизор аст ва фаҳмидани асияту саломатии шумо. худованд нигаҳбонтон бошад. бародарон дар куҷое ки набошед, хатъяби як бор дар як рӯзам занг назанед, дар як ҳафта, дар як моҳ, дар як сол як бор занг занед. худо нигаҳбонтон бошад. худо нигаҳбонтон бошад бародарони азиз дар ғарибӣ. ман медонам ки нест одаме ки дар Россия кор кунаду телефон наёвад, модараша як бор занг назанад. ман боварӣ дорам ки нест ин хеле одаме ки аз Россия ба Тоҷикистон занг зада натавонад ва натавонад ки номри модари худро пайдо намояд. ҳатто падараш ин номри ин модара медонистааст. ба ин модар чанд бор занг задааст. аммо ин фарзандо намедонам дар кадом ҳолат ҳастанд.
барои чӣ занг намезананд? Одамо аз дарини турма занг мезананд, аз ким куҷоҳои улави дунё занг мезананд. наход ту дар озодӣ бошӣ ба модарат занг назанӣ. худо нигабон. тамошобардорони азиз, то боздид. як бори дигар салом дӯстони азиз аз шаҳри Данғара, ватани ҷаноб. ҳамаи шуморо саломи гарми ҷӯшон мефиристонам. салом аз шаҳри Данғара, аз назди хонаи ҷаноб. зинда бошед дӯстони азиз. агар шумо надида будем хонаи ҷанобро, ман ба шумо нишон додам ки манамин хонаи ҷаноб аст. ман дар Данғара ҳастам.